Антони ко карте хони ко Антони एक जला था जमा हुसिनो अमल Акбал Антони метони. Э, Исфандиёр? Лаба як сади. Дидӣ ҳамсояро нигоҳ кун? Бо ҳаму? Э, марги ҳам хеле ҷавонӣ. Э, ман дар ҷои вай бошам ку инами замин бикаф ки бидурам. Бовар как. Ай рӯзе ки ҳамин мошини гирифтай, кораш ҳар рӯз анам хеле ай. Бовар мекунӣ ё не? Э, мо ҳам мошин дорем, ин корро намекунем, охи ҳама мардако мошин дора. Нахуд ту ҳамин корро бикунӣ. Э, айбе, айби, таппа тайёр ай, таппа тайёр. Э, биё бирем бифаҳмонем, шо одами хеле намеши. Э, биё иҷа. Биё биё иҷа. Ҳамсоя? Ҳамсоя? Э, ҳамсоя? Ҳамсоя? Иҷа биё. Иҷа биё? Э, иҷа биё. Иҷа биё. Э, иҷа биё. Иҷа биё. Намефаҳмам гапа. Бидам, бидам иҷа биё. Э, некем ҳамсоя рӯз надодеда, дар ҳамин рӯзи истироҳатӣ мемонӣ як чорта зана қати истироҳат кунем, як камтар хонада шинем, охи тинҷай ҳамсоя. Э, хока тинҷай, ту ниё кида ҳамсоя, як бача ки ҳамин чор кас медидагӣ, ту нахоҳ ҳамин корро кунӣ. Э, ман дар ҷои ту бошам, замин бикаф ки бидурам. Э, айба, э, айб. Э, ай майла, э, убола, э, убола, диги кор накун. О, чӣ кор кардам, шумо фаҳмонед, ҳамсоя чӣ кор кардам, чӣ убола меги, ва ҷанга бардоштем, ман нафаҳмидам, тинҷай ака? Аки Саъдӣ, бар фикрам ин ҳамсоямон бисёри бисёр занкалон айда, занкалон. Э, бародар ҳамсоя, шумо як бифаҳмед, хе худат айда бо баақлтари калонтари ака. Кияй занкалон? Ман занкалон нестам. Не, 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 ба фикрам занкалон не, и джентлмен ай, джентлмен. Э, некем қимоб каде, на джентлменем ака, на занкалон мо. Ман нафаҳмидам ака, чӣ мақсад доред шумо фарёд каде мара ака? Хай гӯш ка ҳамсоя, мара гӯш ка. Ба фикри ман бисёри бисёр ту занта дӯст медорӣ. Э, ман умуман занта дӯст намедорам ака. Чӣ? Тамоман дӯст намедорам. Чӣ? Занта дӯст намедорӣ? Не, ох, ман дӯст намедорам. Э, биё моне, ҳамсоя ман ҳамин як мошида ки ҳамин шуморо аҳамият метум, ҳамин як мошида ку, инам хе миёй ку, инам хе дурӯӣ мекунӣ, янгам мефуроя. Рост Э, мегӯяд. ақлан ҳамин дилет дар худат намесӯза. Э, ҳамсоя, дилам дар худам намесӯза, дилам дар мошинам месӯза. Чӣ хе? Вай хонасӯхтии занак, ҳамин дари мошина сахт мепӯша. Э!